صبح 29 اپریل سال 2024 تخمینا ساعت 09:30 دقیقه راننده автомашинаи боркаши тамғаи Шакман Ҳамидов Саидхон соли тавлидаш 1968 сокини ноҳияи Ховалинг ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбеи Кӯлоб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти себистони ноҳияи Данғара аз удаи дораи воситаи нақлиёт набаромада дар канори рости роҳ онро чапа намудааст. дар натиҷа худи ронанда Ҳомидов ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. мусофири автомашинаи мазкур Куганшои Фирӯз соли тавлидаш 1991 сокини шаҳри Душанбе ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааст. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Данғара бо ариза марди 53-солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки шаби 5-6 апрели соли 2024 шахсони номаълум ба тариқи пинҳонӣ аз заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Лоҳур 6 сар аспро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонашуда 40,000 сомониро ташкил медиҳад. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия мардони 42 ва 29-солаи сокинони амин ноҳия бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи як дар ноҳияи Фирдавсӣ аризаи зани 56-солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст ки моҳи октябри соли 2023 дар кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон марди 29-солаи сокини пойтахт бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ $19,065 амрикоӣ ё $194,081 сомониро гирифта ваъда додааст ки аз ширкати нафтсохтмон дар масоҳати 46,50 метри мураббаъ хонаи истиқоматӣ гирифта медиҳад, аммо номбурда ваъдаашро то ҳол иҷро накардааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.